бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим. бародарони азизам, нафароне ҳаст ки ба васвасаҳои шайтон гирифтор шуда аз ҳавои нафсашон пайравӣ мекунанд ва бо кибру ғурур дар замин роҳ мераванд. пулу моли зиёде ҷамъоварӣ карда ширк меварзанд ва вақти расидани марг барои онҳо дигар роҳу чораи наҷоте вуҷуд надорад. қувват ва сарват ҷамъоварӣ карда худро бузург шуморида рӯзи маҳшар мебинанд ки молу мулкашон ба онҳо фоидае намекунад. вой бар онҳо! аз қавми ҳазрати мусо қорун гуфтани одам ҳамин хел гунаҳкор буд. ба васвасаи шайтон гирифтор шуда аввал ибодати худоро тарк кард ва ба ҷамъ кардани моли дунё пардохт. баъдан ҳисси сарватмандиаш зиёд шуд, фақирҳоро хор ва ҳақир медид. қорун тамоман дигар одам шуда буд. ӯ ҳамеша ба панди ҳазрати мусо гӯш медод ва чун худо молу мулки зиёде ба ӯ насиб кард, он замон аз ҳазрати мусо рӯй гардонид. инсони такаббуре шуд. ӯ сарваташ меафзуд, кибраш зиёд мешуд. қорун ончунон хазинаҳои калон дошт ки калидҳои хазинаи он бадбахтро чандин одами боқувват ҳатто ба зур мекашиданд. як рӯз муъминҳои қавми ҳазрати мусо хостанд ки ӯро ҳушдор кунанд. эй қорун, воҳима накун, бидон ки худо кибрро дӯст намедорад. молҳое ки худо ба ту додааст, дар роҳи ӯ хайр бикун ва дар фикри охиратат бош, аммо аз дунё ҳам насибатро фаромӯш накун. чӣ хеле ки худо ба ту эҳсон кардааст, ту ҳам ба инсонҳо хубӣ бикун. сарватмандтарин одами дунё шуданро орзу макун. бешубҳа ки худо золимҳоро дӯст намедорад, ба ӯ гуфтанд. қорун гапи онҳоро гӯш накард ва ба зиёд кардани мол-мулкаш давом дод. қорун молу мулкаш аз ҷониби худо ҳамчун имтиҳон ба ӯ дода шуда буд, вале ӯ инро қабул намекард. ба он ҳама неъматҳое ки худованд ба ӯ арзонӣ дошта буд, ношукриаш рӯз аз рӯз меафзуд. қорун доим мегуфт ки молу мулкамро ман бо заҳмат ва қуввати худ ҷамъоварӣ намудаам. ва дар сураи зумар ояти 49 ҳам худо дар бораи чунин инсонҳо оят нозил намуд. насиҳати муъминонро ҳеҷ гӯш намекард қорун ва дар ақидаҳои ботили худ мустаҳкам меистод. дунёпарастон ба худ мегуфтанд: кошки мо ҳам мисли қорун моли зиёде дошта бошем. ба моли қорун онҳо ҳасад мебурданд, орзу мекарданд, мегуфтанд ки қорун инсони хушбахте ҳаст. аз қавми ҳазрати мусо онҳое ки имони заиф доштанд, дунё фиребашон карда буд, ҳаваси қорунро мехӯрданд. муъминоне ки аз ҳақиқат огоҳ буданд, ба он ҳасудон мегуфтанд: ҳайф бар шумо бод, имон оварда кори хайр кунед, мукофоти худо болотар аст аз ҳамаи ин. ва ба он танҳо собирон муяссар мегарданд. мусо алайҳиссалом қорунро насиҳат кард то ба такаббуриаш анҷом диҳад. қорун бошад ношукрӣ карда ба муқобили ҳазрати мусо баромад. ҳам закоташро намедод бадбахт, ҳам қавми ҳазрати мусоро дар гирду атрофи худ ҷамъ оварда ташвиқ медод ки закот надиҳанд. қоруне ки асири нафсаш шуд, ҷуръат карда ба қавми ҳазрати мусо гуфт: аз даъвати мусо рӯй гардонед. дар рӯи замин зулм карда, кибр варзида, аз худ бузургӣ нишон дод қорун. ва рӯзе расид ки худованди таоло ӯро ва қасрашро ба зери замин фурӯ бурд. дигар молу мулкаш аз ӯ азоби худовандро бартараф карда натавонист. ӯ тамоман нобуд шуд ва аз ин дунёи фонӣ дасти холӣ рафт. дирӯз одамҳое ки ҳаваси ӯро мехӯрданд гуфтанд ки худост ки ризқу рӯзӣ медиҳад, ба ҳар ки хоҳад кам, ба ҳар ки хоҳад зиёд. шояд агар худо ба мо лутфу эҳсон намекард, моро ҳам ба зери замин мебурд. баъдан маълум шуд ки пайравони қорун ҳам ислоҳ шуданд. бародарон, охири кори золимон ана ҳамин аст. дасти холӣ омадед ва дасти холӣ меравед. пас ба молу мулки хеш такаббурӣ накунед. аз ҳама оқибати накӯ насиби инсонҳои ботақво аст. аз қиссаи қорун ибрат гиред. молу мулк чун ба шумо дода шуд,
инсон буданатонро фаромӯш накунед, кибр наварзед ва фахр накунед. такаббуронро худои таоло ҳаргиз дӯст надошт ва дӯст намедорад. муҳтарам ҷамоат, худо моро аз бандагоне қарор диҳад ки барои ризогии ӯ аз тамоми молу мулки дунё рӯй бигардонем. Амин. аз ҷумлаи муъминоне моро қарор бидиҳад ки молу мулки доштаамонро танҳо аз ҷониби худо бидонем ва ҳамеша дар роҳи рост бошем иншааллоҳ. Амин. аз худованди меҳрубон хоҳони он ҳастам ки ҳамаи мову шуморо бародарон аз ҳасад ва ҳасудон дур нигаҳ дорад иншааллоҳ. Амин.